Барои зиндагӣ кардан бояд зиндагиро дӯст доштан дар кор. Давом шамома бугӯ. Нуқта сари хар. Мо намегем моро нафурӯш, моро қимат бифурӯш, ҳадди ақал зиндагит хуб шава. Ахириш да бояд чӣ бугӯем ома? Роиш ку. Дар вақти ҳамхобагӣ тез тайёр мекунед, завҷаи худро розӣ кардан наметавонед. Марҳамат, ба шумо крем френгро пешниҳод менамоем. Истеҳсоли Индия буда, муҳлати ҳамхобагиро то 45 дақиқа давом менамояд. Ман Фараҳноз, акаи Ғолиб барои ман шавҳар ёбед. Ба барон занг зада гӯед, ки ака як мошини Москвичтон бихарам. Хе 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 хе. Хуб, аз худатон боварӣ доред, ки райдера мебарем? Ва ҳами шумо намешавад, ки ҳамин мо ягон чалаи тилло бихарем. Росте, зани аз худатон чанд сол калонро ба занӣ гирифтаед? Астағфируллоҳ, ай рост таҳмат, ай худо битарс. Меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд Мусаев Ғолибҷон бо тахаллуси Ғолиб Шоу. Яъне он нафаре ҳастанд, ки ана ҳамин дар муддати кӯтоҳ, яъне дар Инстаграм, умуман дар сайтҳои иҷтимоӣ бо ана ҳамин шӯхиву наворҳои хандовараш ана ҳамин сайтҳои иҷтимоиро ба ларза даровард. Барои зиндагӣ кардан бояд зиндагиро дӯст доштан дар кор. Давом шамома бугӯ. Нуқта сари хар. Мо намегем моро нафурӯш, моро қимат бифурӯш, ҳадди ақал зиндагит хуб шава. Ахириш да бояд чӣ бугӯем ома? Роиш ку. Фараҳноз бо нумоли чачоқдор, бо киртаи нигинадори помбалх, бо соате ки кор намекунад, саҳари қатъи муайна тов мехӯрад, наиса. Саломат бошед. Хуб, саволҳоро хонам. Шарти аввали барнома. Ҳозира мухлисотон мегӯянд, ки сайти моро история кунем? Ва ҳар рӯз мегӯям, история история мекунем. Росте, шумо тасмафурӯшем? Та ростай. Дар комментарияҳотон ҳақораттон мекунанд, зиқ намешем? Роҳат мекунам, барое ки мара ягон мухлисам ака одаме ки хеле нашиносад мекунанд, не ки то ҷое медонам, комментариём хубанд. Беҳтарин. Ай тарзи суратгиритон изо намекашем? Изо бикашам? Туюм дам гирифтам, мегирем ята оли бади барнома ова мегирам. О, розӣ. Медонед, ки барои дар барнома иштирок кардантон ман шуморо як моҳ кофтам? Як моҳ? Як моҳи расо. Занг назадӣ? Наёфтум номератонро. Пеши хона давдам. Саломат бош, апа. Хай, наомам, ҳичи гап надорам, омам. Росте, зани аз худатон чанд сол калонро ба занӣ гирифтаед? Астағфируллоҳ, ай рост таҳмат, ай худо битарс. Хеле як саба хеле намешава, не майда хидм 2 сол, 3 сол майда оҳ поҳ дора. Саломат бошед. Салом алайкум. Инага. Ба худатон боварӣ доред? Дар ҳамаи кор. Бале. Ами чӣ кореро ният кардам, расидам ба орзум. Аввал худо, ахир худо, ҳаво. Беҳтарин. Бо Москва мерем? Агар арзон шавад, ҷои кори хушрӯ биём, ова ова мерам. Як мошини Москвичтон бихарам? Хе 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 хе. Баъди барнома. А, баъди барнома мешава. Шӯхитон кардам. А ягон банк қарз дорем? Ай банк, ай банк қарздор аввал бидам, ҳозир не. Аввал қарздор будам, процент бисёр гуфтан, очам рафтан дар банк да ҷанг одамкиши разбор шид. Аввал бидам, хай, додемаш. Ду охирҷои гов буд, оҳани чугун, чугунӣ буд, фурӯхтем, кашиш кардам, додем ам қарзро. Ва Беҳтарин. Дар тӯйтон худатон худатонро табрик кардаед, изод накашидем? Чӣ ба изо бикашам? Хай, уҷа бародаро гуфтанд, ки табрик хадат бибирод, табрик. Хай, гуфтам, худам хидма айнуми худам ва тӯи худам айнуми худам хеш тавори хидма табрик мекунам. Худам худам ҳеҷ вақт изо намекашам. Одам ки изо кашид, одам ки вақте ки Нафароне ки документҳояшон тамом шудааст ва намедонанд ки чӣ кор кунанд, пас ба ширкати Ҷурабек занг зада бе ягон мушкилӣ ба сарҳади Қазоқистон бурда мерасонад бо мошинҳои замонавӣ. Аз номи канали мо гап занед, тахфифи иловагӣ карда мешавад. Марҳамат. Шарм кард, ира фаромӯш накӣ, пеш намерай. Бале, беҳтарин. Ростай меган сум бисёр шид, дарш бите. Сум бисёр шид, дарш бите. Ба фикри ма агар сум бисёр шава ку, медонӣ, ма ами як чиза мегӯм ки тамоми ба ами душмани май, бародари май фарқ надора, мефорам ами дари хонаша ҳуй кунам, бигӯм родной футбол рафтем, ами болои сумдан ами пуштоша нахали бихора. Ва дарш ната. Сума дар, сума дар ти медонӣ, сума бояд дар натӣ. Хуб, беҳтарин. Мақсадтон мардума хандондан? Раҳмат ба падарат. И орзу ай рӯзе ки ами ақл, мафкура ва шуури ма ки пайдо шид, иам ова мардум бихандам, мардум бишносам, барои мара басай. Бага ки о ин ами намихел, ин намихел. Ма ами чиза барои пул накам. Саломат бошед. Шумо реперистам ҳастед? Хеле мехонам, трек прек намехонам, хеле кам-кам мехонам. Ова яъне фарқ надорад. Оли баъди барнома текстҳои девона девона дорам, оли бояд батл шава. Меё батлда? Тамом. Занкалон шидем ё не? Ана занкалон. Амо ки атам занг зад, гуфт ки бачам гуфт ҷазабара бишнон. Ами ҷазабара хали конкретно бишнон. Чӣ хеле охи ами аввал ям аталайку, аввал момои мо мегуфтанд ки бачаме аруса дар арусиш, кичка дар кичики, чанди метавонӣ биза бачам. Не ки ман намезанам, ман умуман назадам, як чизай. Ай байн туй мона як дамо се моҳ гузашт, дамо се моҳ мегӯм, ду се моҳ нашуда, як ҳафта гузашт, ай барф беринда, баъд қарабойра гирифтам, хеле ов рехтам, тавақ косара шудан гирифт ки атам занг зад, гуфт бачам чо кес рафтам, чи ов рехтестам, ам зан тавақ коса шудеста, гуфт молодец бачамо, и хеле намешава, гуфт аллои чишма бигӣ, гуфтам гап нест, баъд ай байн ҳафта гузашт, баъд занг зад, гуфтам ата, гуфт лава, гуфтам аллои чишма гирифтам, гуфт чи хеле аллои чишма гирифтӣ, гуфтам аввал ов мерехтам, тавақ косара мешуш, ҳозир ов мерезам, тавақ косара мешум. Саволои бо ровии барнома як сурати хотиравӣ гиред. И хоҳиши ма буд? Бен акс мегирем. Қади худа? Чихтакӣ? Ман шитонакӣ намегирам, ман рост мегирам. Хай биё, рафтем. 1, 2, 3 бигӣ. Тамом, сурат гирифтем. Як ҷаҳон ташаккури зиёд. Марҳамат, охиронаш мон гиред. Оз ман ира ногуфта як гап мегӯм. Мухлисои акай Наимҷон, мухлисои худам, тамоми бародарое ки моро тамошо дорен, ами хел баадаба гап зестай, не ки иҷозаша мебарай, хел мекунӣ, китам созай. Не, намол лишпид. Тамом, о, як минут истед. Шумо лекин туҳмат кардед. Не хеле, хоб, тамом, сар инҷа мегирем. Ами намоли ма мелиш ба кай ғолиб. Хай бес, ами чиз ами хел нест? Ҳа? Не, не, туҳмат кардед маро. Фаҳмидӣ, ами ҷоша набарем, бимонен охи. Хай мерем. Па. Як реп хонед. Марҳамат. Ойлак майл аст. Ариба ойлак майл. Яв, шиштаги тоқа мезана дарун шамол, фикри тай дар сарам, дилам кадай чор девол, ҳамиқа хато кардам ки дар гапат бовар кардам, ман нафаҳмидам ки ту ишқа иваз мекай ба сум. Дидӣ, бобурам дар чӣ? Не, дигар агар як бор бар бигардӣ ба пеши ма, ту нести хеши ма, бихиай пеши ма. Як ҷаҳон ташаккури зиёд. Саломат бош. Зинда ва саломат бошед. Саломат бошед. Саломат бошед, хоҳарҷон. Дигар чӣ бугум охи? Худованд ҳама вақт мардуми тоҷик сараш баланд боша, ҳама вақт дар ватан ҳам хел тинҷӣ ва амонӣ боша. Мефахрам ки миллатам тоҷикай. Зинда ва саломат бошед.